салом мухлисони Барселона ва канали Барса TJ. Ғалабаи мушкили каталониҳо дар бозии сафарӣ. Левандовский бо дубл Мавсимро шурӯъ кард. Педри бозингари Манчестер Сити мешавад? Ин ва дигар хабарҳои дастаи Барселонаро имрӯз дар навор манзуратон мегардонем. Ҳатман обуна шуда моро то охир ҳамроҳ бошед. рақобатҳои даври аввали топ чемпионатҳои аврупоӣ бо ҷӯшу хуруш идома дорад. шоми имрӯз Челси дар хонаи худ қаҳрамони феълӣ дастаи Манчестер Ситиро мепазирад. тамошои бозиро шумо метавонед бо хизматрасониҳои 1x ҷолибтар гардонед. дар он ҷо регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшавканори дунё дастрас мебошад. ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон бонус то 8000 сомонӣ дар аввалин ҳисобкунӣ бо промокоди TJBARCA пешниҳод мешавад. силкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. Манчестер Сити ба ҷалби нимҳимоятгари каталониҳо Педри талош дорад. ӯро дар ҳайати шаҳриҳо худи Пеп Гвардиола дидан мехоҳад. расонаҳои варзишӣ маҳз ҳамин маълумотҳоро ба нашр бароварда истодаанд ва агар ба онҳо такя кунем, Сити ба гуфтушунид Матеус Нунесро ҳамроҳ кардан мехоҳад. портали Трансфермарк нархи Педриро 80 миллион евро муқаррар кардааст. ин бори аввал нест ки Педриро бо Сити алоқаманд мекунанд. сару садоҳо қаблан низ вуҷуд дошт, вале акнун ки олму харидорӣ шудааст ту мушкилот аз мӯи сар зиёд шуда истодааст, новобаста ба гапу калочаи Лапорта, Барса метавонад яке аз бозингарони калидиашро фурӯшад. ин ба беҳтарсозии ҳолати молиявӣ омил мешавад. Педри бозингари олӣ ва бо таҷриба аст, вале чӣ хеле ки мегӯянд ягон чиз аз даста муҳимтар будан наметавонад. барои худи футболбоза Манчестер Сити варианти хуб аст. дастаи Гвардиола ҷои беҳтарин барои ҳунари худро рушд додан мешавад. маълум аст ки ҳоло иқтидори пурраи Педри ба намоиш гузошта нашудааст. шаҳриҳо омодаанд барои Педри 100 миллион евро пардохт кунанд. шартномааш бошад аз кунунӣ дида беҳтар карда мешавад. имрӯзҳо 100 миллион евро ҳам пули ночизе дар футбол шудааст. ба харидҳои Челси нигаред, ин гуфтаҳоро хубтар дарк мекунед. вақте гап сари Педри ки рафт, Сити ҳатман ин шумораи маблағро бештар хоҳад кард. агар дар ҳақиқат Педри ба Сити лозим шуда бошад, онҳо ҳама корро барои хариданаш анҷом медиҳанд. пешниҳоди маблағи калон сабаб мешавад ки Барса барои беҳтар кардани вазъаш ба фурӯш розигӣ диҳад. аз як чиз ба дигар чиз худро партофтан рӯи ҳал нест. барои ҳамин ягона вариант ин фурӯши бозингар мешаваду халос. Барселона дар аввалин бозии расмии худ бо роҳбарии Ханси-Дитер Фликт ғалаба ба даст овард. ҳарчанд кори каталониҳо дар Мастелия мушкил даст омад, вале онҳо сазоворона соҳиби 3 имтиёз дар оғози Мавсим шуданд. дар нимаи якуми дидор бартарӣ бештар дар дасти мизбонон дастаи Валенсия буд. ҳарчанд идораи тӯб дар дасти нӯлнӯиҳо буд, вале ҳолатҳои хатарнокро мо дар назди дарвозаи Терштеген медидем. ҳатто Валенсия ду маротиба метавонист пешсаф шавад, чун Пау Кубарси ба иштибоҳ даст медоду наздик ба задани худгол низ шуда буд. аз Барселона ҳам Рафиня имкони кушодани ҳисобро дар рақобат дошт, вале ҳадафаш хато расид. интизор мерафт ки қисми якум бо ҳамин натиҷаи мусовӣ ба анҷом мерасад, вале дар дақиқаҳои охир Уго Дуро билохира дарвозаи Терштегенро рахна кард. ба голи задаи ӯ дар дақиқаи 44 Левандовский дар панҷумин дақиқаи иловашуда посух дод. нақши ассисткорро бошад Ямал гирифт ва дастаҳо бо ҳисоби 1-1 ба танаффус рафтанд. дар оғози нимаи дуюм Рафиня тавонист зарбаи пеналти кор кунад. иҷрои онро бошад Левандовский ба ӯҳда гирифта дублро марбути номаш сохт. Валенсия кӯшиш мекард тағйирот дар ҳисоби бозӣ диҳад, вале Барселона дигар озодӣ дар ҳамлаҳои рақиб намедод. бозии Кубарси ин навбат начаспид ва наздик буд ки корти сурхам гирад. аз ҳамин лиҳоз Фликт ӯро бо Кристенсен иваз намуд. ҳолатҳои хатарнок аз ҳарду ҷониб созмон дода мешуд ва Левандовский ҳатто хетрик низ метавонист кунад, вале дигар голе ба қайд гирифта нашуду бозӣ бо ҳамин ҳисоб ба охир расид. новобаста ба мушкилоти кадрӣ доштан дар нимаи майдон ҳунари Бернал ва Касадо хуб буд. ҳамин тариқ Фликт бо Барселона бо ғалаба Мавсимро оғоз кард, вале мушкилиҳо дар ҳунари даста вуҷуд дораду бояд болояш кор кард. мо медонистем бозӣ бо Валенсия мушкил даст медиҳад ва қисми якум корамон омад намекард. Левандовский профессионали кори худ аст. мо имрӯз шоҳид шудем ки ӯ дар ҳимоя низ бозӣ мекард. ин барои мо муҳим аст. мо бояд дар ҳамла ва ҳимоя даставӣ бозӣ кунем. ӯ дар мавқеи дӯстдоштааш бозӣ мекунад ва голҳои муҳимро ба самар мерасонад. ламин метавонад варианти хуби пӯйнтар аз Левандовский шавад. ҳама дар мавқеъҳои гуногуни хатти ҳамла бозӣ карда метавонад. ман аз бозии даста дар қисми дуюм розӣ ҳастам ва мо ба ҳамин чиз такя хоҳем кард.
дар нимаи якум мушкилиҳо зиёд буд, вале баъд аз танаффус мо беҳтар бозӣ кардем. Мавсимро бо ғалаба шурӯъ кардан бисёр муҳим аст, бахусус дар мастеле ки майдони мушкил дорад. Аз ҳама муҳим мо соҳиби 3 имтиёз шудем. Ба фикри ман ин ғалаба ба даста хело зарур буд. шумо бозии нахусти Барселонаро дар мавсими ҷадид чӣ хел баҳо медиҳед? Мушкилиҳо ба ақидаи шумо дар кадом мавқеъҳо дида мешавад? ҳатман дар ин бобат фикратонро дар комментария қайд карда наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. То боздид дӯстон.